Мана рушқаи тоҷикӣ, рушқаи маҳаллӣ. Инаин рушқаи маҳаллӣ якҷоя дар авшидагиён. Ин қадиш як ваҷавам бигем нест. Ана ин рушқаи итальянскӣ якҷоя дар авшидагиён. Ине амали ин. Амали рушқаи итальянскӣ. Ҳарду якҷоя дар авшидагиён. Ина амали ину. Ина бо мерем пеши рушқаи тоҷикӣ. Ина амали рушқаи тоҷикӣ намихе. Маҳаллӣ. Як ваҷавам инем. Як ваҷав шудааст ё нашудааст. Бисёри ҷоҳошонам хелиам пур накардааст. Яки рушқаи итальянскӣ. Ин рушқаи итальянскӣ аллакай як ваҷав, ду ваҷав, дуюним ваҷав хиста. Ва як ваҷав хистагиай, ин итальянскӣ дуюним ваҷав хистагиай. Имрӯз 10 ноябри соли 2024. Насиб бошад иншолло иҷара мо аз ин соли оянда ё Аллоҳ ё насиб ҳози мо агар ҳамин успед кина бираса медуравемаш. Ана иншолло успед мекина. И хунукӣ да ҳами тобовара. Амалшам хубай, росташ баландшавиш хубай. Иншолло як атсила 10 рӯз дига успед мекина. 10 рӯз дига ҳами боду ҳаво боша успед мекина. Иншолло и дравша успед мекунем. Я ваҷави дига бихеза тамом уже баса. Ана имсол баъд иншолло ҳами 10 гектара дар дуюм даравш мемонем барои тухмӣ. Барои тухмӣ барои мардум.